ба ман бинандагон бисёр нависонанда мегӯянд ки ту тарафдори Рустами Эмомалӣ мегӯянд, ту Рустами Эмомалиро бисёр таъриф мекунӣ мегӯям. дӯстон, ин видеоро то охираш тамошо кунед, ман сабабашро ба шумо мефаҳмонам. хуб, як-ду рӯз пеш ду модарони ҳамватони мо шумо ба мушкилаи дучор шудан ёрӣ талаб карданд. шахсан ман агар кӯмак карда тавонам ба ҳамватонони худ кӯмак мекунам ва агар на, пас ишора мекунам ба касе ки кӯмак карда метавонад. пул дорад, власт дорад, имконият дорад. зеро ки пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҳадиси муслим гуфтанд ки касе ки ба кори хайр ишора мекунад, ӯ ҳам ҳамон аҷрро мегирад гуфтанд. ба Рустами Эмомалӣ расондани ҳастам ки нигоҳ кун, ду модари ҳамватанони мо шумо муҳтоҷанд. пули ҳалол коркардаи худашонро гирифта наметавонанд. маҷбур шуданд аз миллати бегона ёрӣ талаб кунанд. ва ин шахс чечен зуд лаббай гуфта ба кӯмаки модар рафт. ин шахс феълан марди хуб будааст, худованд ҷазои нек диҳад, як шери нар будааст. лекин дар ҳамин қазия се чиз ба номуси ман сахт расид. аввал ин ки агар ҳамин соҳиби кафе медонист ки шаҳрвандони Тоҷикистон пиштубон доранд, ҳеҷ гоҳ ҳуқуқи ин модарро поймол намекард. дуввум ин ки ҳамин модарон диданд ки ҳеҷ кас ба доди инҳо намерасад, на ҳукумати Русия бошад ва на ҳукумати мо, пас маҷбур шуданд аз миллати бегона ёрӣ талаб карданд. севум ин ки ин қазия бисёр ба ору номуси мардуми мо расид ки зану модарони мо дар ин ҳолатанд. чӣ тавр як шахси ба ору ба номус ин ҳолатро таҳаммул мекунад? нигоҳ мекунем, бисёр ба ору номуси ҷавонони мо расид. Рустами Эмомалӣ, ба ту ҳам ҳамин ҳолати модарони ҳамватанони мо хуш наомад, дуруст аст? ё ин ки аз ин корҳо хабар надорӣ? маслиҳати дӯстонаи ман ҳамин аст ки сафоратхонаи Тоҷикистон дар Русияро ба дасти худ бигир ва нагузор ки ҳуқуқи шаҳрвандони мо поймол шавад. дар ҳамон сафорат кӣ нишастагиай? бовар дорам як шахси калонсол беғайрат аз дасташ ҳеҷ кор намеояд. бо ӯ гӯ ки ҳуй хур аз инҷо дай дарогу маладим, ба ҷои ӯ як ҷавон аз командаи худат мон. ин шахс агар ҳамхел мушкило рӯй дод, зуд меравад, кори ҳамватанонро буд мекунад, ҳал мекунад. ва дидем ки чӣ тавре ки ин модар миннатгузорӣ кард ба ин бародари чечен, инчунин ҳамватанони мо шумо шукрона миннатгузорӣ мекунанд ба Рустами Эмомалӣ. ана ин обурӯ, ана ин рейтинги ту ба боло меравад. нигоҳ кунед, як миллати бегона чечен метавонад ҳамин мушкилоро ҳал кунад. пас шумо фикр мекунед ки як шахсе ки пул дорад, власт дорад, имконият дорад, наметавонад монанди ҳамин чечен мушкилои ҳамватони моро ҳал кунад? ман фикр мекунам ки метавонад, имконият дорад. хуб бинандагон, назари худро бинависед дар комментария. метавонад ё наметавонад, ё ҳамин кор мумкин ҳаст? шумо худатон муҳокима кунед, фикри худро нависед.